Салом YouTube, салом тамошобинон. Чӣ ки ба шумо ваъда дода будем дар дарси имрӯза дар бораи ҷамъ кардани дурусти қисмҳои дохилии блоки системавӣ ба шумо дарсро мегузаронем. Марҳамат, тамошо кунед. чӣ ки дар ин ҷо дида истодаед, қисмати асосии дохили блоки системавӣ ин процессор ё ки чӣ хел мегӯянд микропроцессор. дар ин ҷо дар кунҷи ҳамон процессор секунҷае ки дида истодаед, ба хотири дар ҳамон қолаби процессор чӣ хеле ки сокет мегӯянд, ҳамон сокетро мекушоем. дар дохили сокет мебинем ки дар як кунҷи сокет низ ҳамон хонаи процессор, лонаи процессор чӣ хеле ки мувофиқ меояд, сокетро нигоҳ мекунем. Дар як тарафи сокет чӣ хеле ки секунҷае дар процессор ҳаст, ишора кардагӣ дар кунҷи сокет низ ҳамин чиз вуҷуд дорад. ҳарду онҳоро амо як самтба гузошта процессорро дар сокет ҷой мекунем. аз ду тарафи процессор низ чиш аз ду тарафи процессор холигиҳо, яъне дандонаҳо ҷой дорад ки мо онро хато накарда бояд гузорем. ба ҳамон хотир аҳамият додан зарур аст ки то процессор хато ҷойгир карда нашавад. ин дар навор хеле ки мебинед термопаста гуфтани маҳлули химиявӣ аст ки барои болои процессор лозим мешавад. ҳангоме ки кулер дар болои процессор меистад, ҳарорати гармии процессор зудтару тезтар чӣ карда мешавад, хунук карда мешавад. ба ҳамон хотир термопаста дар болои процессор ҷой дода мешавад пеш аз гузоштани кулер, чунки ки шумо дида истодаед. пас он кулерро гирифта муайян мекунем ҷои волтҳояшро ва пеш аз гузоштани кулер мо бояд аз таги платаи модарӣ 4 нуқтадори 4 ҷои болдори кулерро аз таги платаи модарӣ, яъне материнский плата бояд гузорем. пойҳои кулерро ки барои қапидани болту хизмат мерасонанд муайян мекунем платаи модарӣ дар платаи модарӣ ва мегузорем. бо чӣ хеле ки сурохиёш бояд озод дар ҳамон ҷои кулер рост биёянд, мегузорем ва чикор мекунем, маҳкам мекунем, болтҳояшро сахт мекунем. ҳар чори болтҳоро оҳиста оҳиста сахт мекунем то зарар набинанд ва вайрон нашаванд. саросима нашуда ҳамаашро сахт мекунем. пас аз сахт кардани кулер ҳатман ноқили онро дар чӣ хеле ки дар он ҷо дида истодаед, баъзеаш 4 поа, баъзеаш 3 поа ҷой дода онро мегузорем дар ҷои худаш. чӣ хеле ки дар ин ҷо дида истодаед. аз як тараф замок барин дандона бари барои даромадан ҷой дорад. чӣ хеле ки дида истодаед ҳамон тавр мегузорем. ин бошад оперативка, яъне оперативни памят, хотираи оперативӣ. дар танаи хотираи оперативӣ DDR1, DDR2 ё DDR3 нависта шудагӣ аст ва памяти он, яъне чӣ хел дарҷа маълум аст, 1 гигабайт ё дигар намуди хотираи фаврӣ калону майдатар ки мешаванд, метавонед аз ҳамин ҷо чикор кунед, хонда мушоҳида кунед, хонда барои худтон фаҳмед ки кадом намуди оперативни памят дар дастон аст. дандонае ки чӣ хел дидест дар байни оперативка, ин барои гузоштан дар ҳамон
ҷое ки оперативка гузошта мешавад, яъне хотираи фаврӣ. Дандона дар танаи платаи модарӣ низ дар танаи ҷои оперативкаро гузоштан низ аст. Барои гузоштан бехато бояд гузорем. Аз ду тарафи он зер мекунем, то дандонаҳое ки онро медоранд онҳо дар ҷои худшон чикор кунанд, ҷойгир шаванд. Як ҷои дигар ҳаст, метавонем мо бо зиёдатӣ онро гузорем. Ин чхеле ки дида истодед, ин оҳан аз қафои платаи модарӣ, материнский плата баъди пеш аз гузоштан ба блоки системавӣ дар кор мешавад. Ин бошад чхеле ки мегӯянд блок питания, яъне блоки қувваи ҷараён ё блоки шиддат. Барои бо қувваи барқ пурра таъмин кардани тамоми қисмҳои дохили чиз блоки системавӣ. Онро дар ҷои худаш гузошта, саросима нашуда бо болтҳои онро 4 болт ки дорад, якта якта болтҳои онро чикор мекунем, сахт мекунем. Ин бошад яке аз симҳо, яъне яке аз ноқилҳое ки дар пеши компютер аудио, яъне фронтални пеши компютер ба ҷои наушник ва микрофонзанӣ дорад, барои он хизмат мерасонад. Ноқилҳои ҳамонҳо мебошанд. Дар танаи платаи модарӣ низ он ҷои худро дорад ва бигем бар як самт гузошта мешавад. Агар мо бигем ки мемонем хато мешавад, ин тарзи сохта шудагӣ аст ки фақат як тараф медорад, яъне тарафи дурустиш қатӣ. Ин бошад сими USB. USB яъне ҷойҳои USB карта, яъне флеш-картаҳое ки дар пеши компютер ҷой доранд, инҳо чикор мекунанд? Хизмат ин ноқилҳо онро пайваст мекунанд. Шакли дуруст монда нашуд, чхел ки дида истодед, нишон медиҳем, оҳистаак дар ҷои худаш бехатогӣ часпондан лозим меояд. Баъди часпондан тафтиш мекунем. Яке аз симҳое ки аз платаи блок питания омадагӣ аст, ба плата яъне 4 ҷо доштагӣ барои таъмин кардани қувваи барқ ба протсессори асосӣ. Чхеле ки дар аввал нишон дода будем, дар ҷои худаш дар платаи модарӣ ҷои худашро ёфта ба он чикор мекунем, мегузорем. Бехатогӣ саросима нашуда онро дар ҷои худаш мегузорем. Ноқилҳои дигар ки бисёртаранд дар ҷамъ онро самташро муайян карда, дандонаи онро нигоҳ карда ба ҷои худаш чикор мекунем, мегузорем. Аз қисмате ки дандона дорад ба рости худаш оҳиста гузошта, пас он онро оҳиста оҳиста зер мекунем то охир дарояд. Эҳтиёткорона онро дар ҷои худаш чикор мекунем, мегузорем ва нигоҳ мекунем ки инҳо бошад симҳои чхеле гуфтем наушнику микрофона ҷоша мондем, и симҳое ки тугмачаи гирёнкунӣ повер, тугмачаи перезагрузкаи ресет ва чароғакҳо, яъне светодиодҳое ки дар ҳамон кнопкаҳоро нишон медиҳанд. Ин бошад дисковод, яъне барои тавассути диск ба компютер ворид кардани ахборотҳо ба мо лозим меояд, яъне қисмати ток, яъне блок питания виходи омадагӣ онро дар як тарафаш чхеле ки нишон дода истодем. Дигар симе ки дар он, дигар ноқиле ки дар он пайваст мешавад, яъне ноқили SATA барои маълумотҳоро аз диск ба чип ба компютер гузарондан. Бехато онро мечаспонем. Дар ҷои худаш гузошта, пас он онро ноқилҳои онро пайваст менамоем. Яке аз қисматҳои асосии дохили блоки системаи ин диски сахт ё жёсткий диск, онро ҳам низ ба монанди дисковод ноқилҳояшро пайваст менамоем. Метавонем пешакӣ метавонем дар ҷои худаш гузошта, айнан ранги дисковод ҷои часпондани ноқилҳо вуҷуд дорад дар он,
якташ барои қои ҷараён, якта дигараш барои хондани маълумотҳо аз диски сахт ё жёсткий диск ба дохили компютер. оҳистаак дар ҷои худаш гузошта онро тела дода ба ҷои худаш дохил мекунем. ва дар дохили блоки системавӣ ҷой дода онро тавассути 2 адад болт ҷобаҷо мекунем, то ки дар вақти ҷимондани блоки системавӣ он чапа шуда дохили блоки системавиро чикор накунад, вайрон накунад. тавассути 2 ё 4 болт дар ҷои худаш сахт намуда мегузорем. инҳо бошад барои блоки питаниро бо қувваи ҷараён таъмин кардан. инаш ҷои клавиатураҳои классикӣ, инаш ҷои клавиатура, инаш ҷои мишкаҳои классикӣ, клавиатура ва мишка. инҳо бошад баъзе аз намудҳои вихдҳои аппаратҳои кӯҳнатар, баъзе принтеру, баъзе дигар аппаратҳо. қисмати асосияш бошад яъне вихди VGA ки ба монитор меравад. хато намекунем. инҳо бошад USB-ҳои қафои блоки системавӣ. ин ҷои сетиҳои кабел, яъне барои интернет нохили сетиҳои. инҳо бошад сурохиҳои аудио, яъне ё навушник ё калонкаро гузоштан. дар ин ҷо бошад ҷои видеокартаи дополнительни. инҳо бошад USB-ҳои пешчихеле ки часб монем сими онҳоро ва нуқтаҳои микрофон ва навушник.